عزیزی ما خوش آمدین همه کسا به کانال ما. دوستان عزیزی ما کمپانی اتمی به حد کمپانی مشهور هسته. کمپانی که 13 سال شد موفق شدگی. در این کمپانی تمام همی کسمتیک هایی که میگیرین صفات چون اعلی و کارکنیش به حد آسانه. در یک سال 2 مرتبه خرید میکنین و نه اونقدر پول کلان قطعی که هر یک ما میتونیم از اوده ای کار برآمده و کار کرده میشوه که نرخ بلند نداره. خریدی که میکنیم برای خودمون خرید میکنیم، برای که کسمتیکا هاش به حد فایده نوکای. همین داغی رو ده مارشین کده، زبنوی پاستای نغز داره. بعد برای خیلی پریشی همو اوگری که میبروی رو ده پایوشا نیست میکنه. تمامی کریموی نغز داره، کریموش همی رو را بلیستیاش خوشرو میکنه. بعد دوستان عزیز شامپونوی نغز داره، زبنوی پاستای نغز داره، داروی بهترین داره، لیچبنی چیزو بسیار داره. برای پوستی کسالای پوستم مزه داره. برای همو وقتی که شما کار میکنین برای خودتون خریداری میکنین، شما خرید فروش نمیکنین. ای همه چیزی نغزش همیه که شما یگان چیز تشویش نمیکشین، فقط برای خودتون خرید میکنین و در تگ خودتون کمانده میسازین. دو آدم تمام بسیار آدم ایده خیلی فکر کردن نمیسین. همین دو آدم تنها میگیرین با اینترنت کارتون پیش میبرین. این برای زنکایی که میخواهند که بیکار نشینین، امی که وقت خالی گیره 1 ساعت 2 ساعت با امی کار مشغول میشوین. نمره که در روی اکران موندگی هم نویسین به امی خواهرک همشه فهموندنش بیس پلات نیه محقولتون شد همراهشون کار میکنین. یگون جای قینی نداره. نمرهشون واتساپ داره، هم زنگ زده میتوانین. تنها زنها نویسین همراهشون همکاری کنین. سلامت باشین دوستان عزیز من. السلام علیکم دوستان عزیز ما، خوش آمدین همه کسا به کانال ما. امروز دوستان عزیز ما برآمدیم با کاروباری خودمان طرفای همه قزاقستان ده طرفی مدینستوتش آمدگیم. جدا یکتا больница های یا دو کار داریم больница ده برای خودم نیو برای مردکم آمدگیم. قطعی مردکم وای больница در آمدک. من اینجا بیرون ده شیشتم. اینجا یا پارک بده پیشده سکامیکا یافته اینجا ده شیشتم. هرچی امروز کم ده شمالا کدام خیلی گرم کدای خیلی گرمه میگن نبود چندین سال مدگی نبودیم. اینجا ده تابستان نداره، تابستانش رنگ بهاره فقط، لیکن رنگ تابستانی تاجیکستان کدای هم خیلی گرم کدای. اومدم اینجا ده اینمی کفترکو را دیدم، هم خیلی حواسم کد. خیلی ایده приятно им кафтарако ҳавои тоза ҳаворо бинем каб кабути хушрӯи бо овози паррандаҳо иҷодам дарахтошон накнав савзи хушрӯ шудаги камта дертар омадак. тобистон баҳор иҷода дер шуд. моҳи май буд, гулошон шукуфтагӣ набуд, гул надошт. ҳами охирои майда гулошон шукуфт, баҳор камта баҳор шуда ҳами як ҳафтаву сразу буд тобистон гарм. нами кафтаракура дидам, овозошона гуфтам бия навор кунам, кам кам влогам мешава барое ки мо тоҷикистон ракем. баъд ин наворо мумкин дар тоҷикистон мебуроя, агар успед кардам ҳаминҷа мебурорам. мо ҳар рӯз дар раҳем, ҳар рӯз нам хел як ҷо як кор қати мебуроем, бегаҳ медроем. дига наворам карда наметонам тез тез. ба мепурсанд бисёр подписчико мепурсанд ки чӣ ба навор нестай дер мебуроя. ай ҳамин сабабай ки як рафтани мо наздик шава ки мерем бугӯем, баъд дига ҳами ай пай короборо ҳамаи кора баъд яке абора кардаан мегирем да бисёр ай корои мо. ҳар рӯз як ҷо меравем, планои мо кашидагие, ҳар рӯз як ҷо мебиём, бега мешавад дӯстони азиз. инҷам калон ай раҳош дур, ай ҳар ҷо да мисол раҳои дур да кор дорем. намехе ҳамаш пеши ма омадиан хелшон ягон чӣ метӣ ман нафаҳмидим. инҷа да гани хона да гандум доштам меовардамшон. эра бинед ҳамаш пеши ма омадиан. аввал дур будан дидиан ки ман ҳечӣ намегум шон омадиан. ин гудако да интересне гудако бошам бозӣ мекунам. ин ҳамихе дӯстони азизи ма, ин наворо мемона. баъд мебинем пеши як дома, иҷа доми
калон буда и пара. бисёр савол метиҳанд ҳамин подписчикҳо. Ман фаромӯш мекунам ба мегум влогода мегум бисёришон ҳамин қазоқистонанд. Савол метиҳанд барои шумо дар ки ҷои қазоқистоне. Ман хай пешинош да мегум барои тоҷикҳои хмонам бисёр будиянд дар ҳамин қазоқистон. Бисёришон дар Алматоанд, Караганда, тарафҳои бо дигар ҷоштанд. Мо Астана даем айсобе ки ҷои мо ханкай тоҷик кама иҷада. ҷое ки мо ҳамсояи тоҷик дорем мо ҳамаш дар як ҷоянд. хеле мумкин бояд омада бошанд нав барое ки нотинҷӣ шуд Россияда. бисёриҳо савол метиҳанд аҳволи Қазоқистон чӣ хеле, шарти шароити Қазоқистона мепурсанд, дар личка менависанд. Қазоқистон ҳамин ҷои мо Астана беҳад зимистонаш хунуки ҳамин Сибири Россия боряй хунукиш беҳад хунукая. гармишин хеле баҳоруш хана будай хеле ҳавош гарм намешудай. ҳамин сол гарм шудагина хак бо тоҷико биёянд гармира меёранд. На ҳамин сол меган гарм шудай яъне хеле тобистон надоштай. намха дӯстони азиз шароит ча мепурсанд нормалния квартираоша нархоша пурсидан. чанд кас и савола додаге ма барои ҳамон дар видео бугум ки хай бо ягон касе ки мехоҳа бишнава и саволои мара бисёриҳо омаданиянд. ай Россия Қазоқистон омаданиянд. ваяй шароитҳои квартираш 2000 сомон 2500 сомон. баъд зависида ҳамон хона зависи дорад. мисол хонае ки шароит дошта боша бо қиматтарай шароит не ки хеле қимати бад нест. ҳамин 2000 сомон 2500 сомон ам хеле бо агар домои нав боша шароитош люкс боша мумкин 3000 боша. барое ки ман чанд каса пурсида будам гуфт ки домои кӯҳна даем шароитош инами нормалне хай ҳамаи чӣ дораву супер люкс ремонтш несте. 2500 сомон 2000 сомон шудаги будан чанд нафара пурсидаги будам ам хеле нархош. ба корша мепурсанд. корам зависида ҳамо корай ойликаш кори ки мисол хеле ойлик ки хиёлам ки ранги Россия ина бисёр ойликора одамора ма мепурсидам чанде нархошон хеле бо баландтар буд. иҷада нормальния хеле баланди бад неста. ник продуктош нормальния хеле меарзада хай қимати бад неста. мумкин ами нарх навои Россия бори боша продукташ. баъд ойликаш ина усто боши устоҳо ина мардакода усто бачаода устогӣ ойликаш нағзай усто да ҳамаи ҷо ойликаш нағзай иҷадам нағзай хеле корое ки ягон чидаем 5000 сомонай 6000 сомонай баландаш ба сомонӣ мегум ки хитон хай байкунен бифаҳмен да сомони қати ҳама осонай гардонданаш дар Россия бошен через рубли хитон мегардонен чанд қа мешава. ҳай 5-6 сомонай дига ойликош ҳай нормалния. агар ки ду кас кор кунӣ метонӣ зиндагита пеш бурда. хай иҷа тинҷай мо ҳама қамиҷа будем моро дар ягон милиса нақабидай. ман озод мегардам ман ба сатр мегардам озодам химерам ягон ҷода як кас напурсида ту ки чӣ натсияй барое ки хучунам мусулмонан сатрдор доранд. хай ки бисёр нестай сатрдорошу сатрдорои доранд ки полности маҳкамай бо халиайда шарфдоро ҳастай дига миллаторам ҳастай мебинам даиҷа барои ҳамои хали кажди паворот намеқапанд ки ту ки чӣ натсияй хучун мусулмонам масҷидошон бисёрай масҷидои калони замонавӣ доранд. ин ҳама шарти шароитча медонам. мактабоша хай чанд бор гуфтагӣ мактабош бесплатния то синфи 4 мактабои замонавия тамоми китоб тамоми чия бепул метиҳанд. баъд анаи аваиш столовиш то синфи 4 бепул авқот метиҳанд. авқотҳои бамазза чизои хушро. баъд иҷада дилу дур намерава ки айчи гӯшти ё айчи боша барои кӯдако барое ки ё мусулмонанд то ҳатто дар танаи ор дар танаи маргарин дар танаи ака ор дабинед чизи ай ҳама ки мисол медонем ай гандум мешава чизи ҳалолай мода неки дар танаш ҳалол навистагия ягон чи ҳаром надора ҳамаи чизои ёда ҳалол навистагия бо дили пур харидорӣ карда метавонӣ ҳамаи чизша. барои ҳамон мактабошам ваяда дилпурона кӯдакора ай столовиш чиз бихӯранд. то синфи 4 бесплатния. ба баъди синфи 4 усунуш платния. агар гражданини хучон бошанд гражданини хучонда оилаи мисол ҳастай 3 фарзанд зиёд многодетни семья бесплатная бисёр чизошон давхали оила. баъд нашоти
чиз гражданствош савол метиҳед. Гражданиша ман намедонам чӣ хел мекунанд. Ҳамчӣ хеле ки Россияда мекунанд, мумкин амҷам ҳам хел кунанд. Ма и фикрда ҳоли саволода ягон бор ай пеш наштем, намедонам. Чизе ки медонам, ман ҳамура гуфтестам. Саломат бошен дӯстони азиз. Иҷа овози вай буромадистай. Ремон рафтистай ки ҷои нав сар шуд. Барои ҳамо суҳбата ба охирӣ мерасонам. Ин вай буд саволода мехостум барои шумо ҷавоб дидим, ки бо ҳоли коро бисёр шава, бо фаромӯш мекунам. дӯстони азизи ман, мачити калонтарин дар Осиёи Миёнаро мо барои шумо нишон метиҳам. Ман омадам бо ҳамроҳи фарзандо, оилавӣ мачит омадем. Каме ҳам боша навор аз мачит тохша тамошо кунед. Дарунҳои мачита нишон метиҳам. ҷои беҳтарин ибодатгоҳай. дӯстони азиз, саломат бошед. ина духтаро масҷид омадем. беҳтарин масҷиди калонтарин дар Қазоқистон. бинед кафелоша, бинед одам бисёр, беҳад бисёр. ҷои беҳтарине. амра орзу доштам ки барои шумо навор кунам. ай масҷиди Қазоқистонам бохабар бошед. иҷода агар ки чӣ надошта бошӣ, либосҳои калта қатъи омада бошанд, ягон остиношон калта бошад, ҳали ҷелак метиҳанд, как абая бори мепӯшанд, маҳкама. ина кӯдако қатъи омаде. Зайнаб аз румолакше. ина иҷора дарошта хушрӯае ҳавасат мекуна. намозмон ҳамҷа мехонем, баъд меравем хона. ҳай одамош бабинед чӣ бисёрай. ина хеле либос метиҳам дуромада. ҳай мо ҳамаш маҳками вай буд. сатре маҳкамак мо нагирифтем. инҷашам бо дар дошта. уҷашам нехел медурен, уҷашдам намоз мехонам. болоша бинед чӣ хел хушрӯ, сура навистагӣ. ана и ҷои намозхониш омадем духтаро. иҷо ҳама қолинай. хушрӯ фасон овозои пас омадиста боша, хайҷа дод зада гап зада намешава. лекин хел тасаввуроте ки дар иҷа мекунӣ, дар ҳаяҷон мебиёӣ, хел ба гуфта намеша. дӯстони азиз, ҳама золатисте, ҳама тиллоие мегӣ. беҳтарин ҷой намҷа. мардум ҳама шитиян, намоз хондиян. ака намози пешин мешавад, иншоалло амҷа мехонем, шаба меравем. ина хушрӯай, зебогиша ба гуфта намешавад. ина и тарафош ҳама беҳтарин. мардум намоз хондист. ҷои муқаддас, ҷои беҳтарин. إن